Рӯзтон бахайр, дӯстони азиз. Умедворам, шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз сешанбе, 19 август соли 2025. 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 933 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1093 сомонӣ. Дӯстон, аз шумо хоҳиш: дар видео лайк монед, бахил нашавед, аз шумо чизе намеравад, фақат як лайки обычный, тамом. Худованд аз шумо розӣ бошад. Ва мегузарем ба курси рубл. Аллакай доллар поён рафтааст, намедонам, барои чӣ курси рубла боло намекунанд. 1000 рубли русӣ бо курси 19 ба 116 сомонӣ баробар аст. 126 то 130 сомон шуда буд, мутаассифона, мардум норозӣ буданд. Ака, фақат дам мегиред. Салом, дӯстон. Санҷиши шиносномаи хориҷӣ, яъне ки загранпаспорт, барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо, чӣ тавр бисанҷед. Ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи WhatsApp ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар бар шумо чизе гуфт, ҳамон корро бикунед, албатта, ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. Ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. Ба шумо барори кор.